ассалому алайкум дӯстони азиз, салом ба ҳамаи шумо. Иншаллоҳ умедворам ҳама каса хуб ҳастен, саломатен, ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. Худованд ягонтаи шуморо бемор накунад ва дар беморхонаҳо набинем шуморо. Апаву хоҳарое ки модарое ки дар ғарибиен, бародарое ки дар ғарибиен, падарое ки дар ғарибиен, худованд нигаҳбонтон бошад. Ҳамин саҳар як видео партофта будам оид ба ҳамон одамое ки кор файрод мекунанд ва кор мефармоянд, пулошона наметиҳанд. Барои анамо одамо видео карда будам. Рости гап бисёр бародаро занг задан, бисёр бародаро ҳамон номерома ютуб гирифтан, занг задан дар ватсап. Масъаларо фаҳмондем. Хай ӯ одаме ки мақсад қарздор буд занг зад, ваъда дод ки видеоро бигирен, удалит кунен. Ҳамин ҳафтаҳо пули шуморо ман бармегардонам. Ба ҳамин хотир хай мо ҳамин видеоро удалит мекунам. Агар ки ҳамин ҳафта ки пули моро надод, иншаллоҳ ба суратош ҳамаша ман мебурорам, нишонтон метавонам. ҳазор раҳмат барои он нафароне ки моро занг задан дар ватсап, дилбардорӣ карданд ва дуои нек баҳри духтарчаи ман, баҳри худам ки тезтарак шифои комил биёбем гуфта. ҳазор раҳмат. Ҳеҷ гоҳ шуморо касал набинам. худованд ҳамеша сарбаланд бошен. иншаллоҳ ба хости аллоҳ ба ватани азиз ба сари баланд барбигардем. Он нафароне ки ҳамихел ранги мо борин кор кардагиам, пулошона додагӣ нестанд, бараҳмат ҳамихел видео бикунед дар ватсапи ман бипартоед. номерои ватсапам мемонам. ҳамихел видео кунед дар ватсап партоед, иншаллоҳ дар ютуб мепартом. бародарое ки ҳастанд, бародарое пайдо мешаванд ки ҳамон нафарора меованд ва пули шуморо бармегардонанд. худованд нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. иншаллоҳ ҳамаш хуб мешавад.